бахшида ба 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон аз рӯи нақша чорабиниҳои шӯъбаи маорифи ноҳияи шаҳри нав дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 чорабинии фарҳангӣ таҳти унвони тоҷикистон ватани азизи ман баргузор гардид. дар чорабинӣ намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия шӯъбаи маориф, китобдорону шоирони ҷавон иштирок намуданд. ҳар як баромадкунандаи чорабинӣ бо маърузаҳои пурмуҳтавои хеш нисбати сулҳу салоҳ, истиқлолияти ба даст овардаи тоҷикон, инчунин самараи он тоҷикистон ватани азизи ман суханронӣ намуданд. ҳамчунин аз ҷониби хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 саҳнаҳои ҷолиб пешкаши ҳозирин гардонида шуд. мо дар даврони истиқлол ҳаёт ба сар мебарем ва дар фазои сулҳу субот таҳсил менамоем. миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем, ки барои ҳар як фарзанди тоҷикистон сулҳу истиқлол овард. дар баробари дастгирии сарвари давлатамон ваъда медиҳем, ки мактаби миёнаро бо баҳои аъло хатм намуда, дар донишгоҳҳои миллӣ таҳсил намуда ба халқу ватани худ хизмат намоем. зимни суханронии намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ шӯъбаи маориф ва роҳбари муассиса қайд карда шуд, ки воқеан тӯли 30 соли истиқлолият фарҳанги сулҳи тоҷикон ва сулҳу суботи имрӯзаи тоҷикистон ифодагари орзуву ормон ва нияту мақсадҳои наҷиби мардуми шарифи кишварамон буда, ҳар як шаҳрванди бо нангу номусро мебояд хоки муқаддаси ватанро пок нигоҳ дошта ҳифз намояд. бояд ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии тоҷикистон ҳифз кардани истиқлолият, он неъматҳое ки ба мо пеш аз ҳама оид ба соҳаи маориф, ки яке аз соҳаҳои афзалиятнок гуфта дар паёмҳои навбатии худашон мегузоранд, мо шукрона кунем. Шукрона аз пешвои миллати маҳбубамон кунем. Шукрона аз истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистонамон кунем. Шукрона аз ин ватани азизамон кунем, ки чунин ватани зебову обод дорем. ва имрӯз мо ҳамагон баҳри беҳбудӣ, баҳри ободӣ, рушди нумӯи соҳаи маориф саю кӯшиши худро ба харҷ намуда барои беҳтар кардани сатҳу сифати таълиму тарбия имрӯз бо коллективи омӯзгорони муассисаи таълими рақами 3 боз чорабиниҳоро зиёдтар менамоем. аз рӯи нақша чорабиниҳои шӯъбаи маорифи ноҳияи шаҳри нав чунин чорабинии фарҳангӣ таҳти унвони тоҷикистон ватани азизи ман дар дигар муассисаҳои таълимии ноҳия идома дорад.